нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Навори имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав ба шумо пешниҳод мегардонем. Бо диққат тамошо кунед, то аз ахборотҳо шуморам огоҳ бошед. Ва ба мисли ҳар вақта мо дар аввали видеомон қурби асъора ба шумо пешниҳод мегардонем барои рӯзи 24 июн. мутобиқи маълумоти Банки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои 24 июн 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 155 сомон ва $100 бошад баробар мебошад ба 1132 сомон, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1352 сомон то 1306 сомон. ва аввалин ахбороти мо оиди карантин ва ваксиназанӣ дастури Рустами Эмомалӣ барои пешгирӣ аз беморӣ. Сохторҳои дахилдори шаҳри Душанбе муваззаф шуданд ки ашхоси аз хориҷа ба Тоҷикистон воридшударо карантин кунанд. Дар шаҳри Душанбе талаботҳои нав барои пешгирӣ аз паҳншавии беморӣ ҷорӣ мешавад. Ҳамин тавр сохторҳои тандурустии шаҳр вазифадор гардиданд ки маъракаи эмгузаронии пурраи сокинони шаҳрро бар зидди беморӣ пурзур намуда барои таъминоти беморхонаҳо бо дору тадбирҳои муассир андешанд. яъне ҳар як шаҳрванди тоҷике ки дар хориҷи кишвар қарор дорад ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад, раиси шаҳри Душанбе супориш додагӣ астае ки карантин карда шавад ва барои шаҳрвандон сокинон пурзур намудани эмгузаронӣ, яъне ҳар як шаҳрванд бояд ваксина бигзаронад. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ин дастури супоришҳои раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ рӯзи 23 июн дар ҷаласаи корӣ ироа кардааст. яъне 23 июнда ҳамин супориш додагӣ аст. ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба роҳбарони сохтору ниҳодҳои дахилдор дастур додааст ки хона ба хона гашта дар муассисаҳои томактабӣ тандурустӣ, боғҳои фарҳангу фароғатӣ, театр, кинотеатр, марказҳои савдо, бозорҳои истеъмолӣ, тарабхонаҳо, ошхонаҳо, қаҳвахонаҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шаванд. ҳамзамон таъкид гардидааст ки аз роҳбарони тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ риояи меъёрҳои беҳдоштиро қатъиян назорат намоянд. дар ин росто ба супориши Рустами Эмомалӣ барои иҷрои ин супоришҳо дар назди раёсати тандурустии шаҳр гурӯҳи корӣ таъсис дода мешавад. ва инчунин ёдрас мешавем ки Ситоди ҷумҳуриявӣ рӯзи 21 июн расман аз бурӯи дубораи беморӣ дар Тоҷикистон хабар дод. яъне ки рӯзи 21 июн вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон аз сари нав ба ҳамаи шаҳрвандон хотиррасон кард, аз сари нав ба ҳама гуфт ки беморӣ аз сари нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон авҷ гирифтагӣ аст ва бинобар гузориши вазорати тандурустӣ теъдоди гирифторони ин вабои аср дар кишвар дар ҳоли афзоиш аст. яъне ки рӯз то рӯз афзоиш ёфтааст беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ба ҳамин хотир вазорати тандурустӣ аз ҳамаи сокинони шаҳр, аз ҳамаи сокинони ҷумҳурӣ даъват намуд ки қоидаҳои беҳдоштиро риоя кунанд, яъне ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб нагарданд ва бе ягон зарурат ба кӯчаҳо набироянд гашту гузор накунанд дар ҷойҳои бисёр. умуман ба ҳама хотиррасон кард ки беморӣ аз сари нав дар ҳоли афзоиш қарор дорад. ба ҳамин хотир ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ бояд эҳтиёт кунад. эҳтиёт кардан барои саломатии ҳар яки мову шумо, барои саломатии ҳар як хонадони мову шумо, яъне падар, модар, зан, фарзанд. ба ҳамин хотир эҳтиёт кардан хуб аст. тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, як чизи дигара ба шумо хотиррасон карданем. агар ҳар касе ки дар Федератсияи Россия шаҳри Тюмен қарор дорад ва мехоҳад ки ба варзиш машғул шавад ва ягон кас ёрдам додаш наметавонад, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кунед, занг бизанед. дар Россия қарор дорад ва барои машғул шудан ба варзиш ба шумо кӯмак мекунад.
ахбороти навбатӣ мо оиди тӯю маъракаҳо ман масҷидҳо баста мешаванд. қарори ситод, яъне ки дар инҷа савол ба миён меояд ки оё масҷидҳо баста мешаванд дар афзоиши беморӣ дубора ё ин ки не ва тӯю маъракаҳо чӣ гуна гузаронида мешаванд, оё манъ карда мешавад ё ин ки не, мо дар ҳамин бора ба шумо ҳозир мефаҳмонем. Кумитаи дини Тоҷикистон зимни ирсоли як барқияи телефонӣ тадобурии мартуб бо ҷашну маросим ва намозҳои дастаҷамъиро шарҳ додааст. Тӯю маъракаҳо ман ва масҷидҳо ба шарти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баста намешаванд. Яъне ки тӯю маъракаҳо манъ карда мешаванд ва масҷидҳо агар ки мо шумо мақсад риоя кунем қонуну қоидаҳоро баста намекунанд. Яъне дар дохили масҷид ҳар яке ворид мешава, масофаи иҷтимоиро бояд риоя кунаву бемаска ворид нашава дар ҳолати ворид шудан ба масҷидҳо. Агар ҳамин қонуну қоидаҳо риоя карда шавад, масҷидҳо баста намешаванд, лекин тӯю маъракаҳоро аллакай бо иштироки зиёде аз хешитаборҳо манъ карданд. Бо мақсади ҳифзи солимии ҷомеа ва бехатарии аҳолӣ вобаста ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ҳангоми гузаронидани тӯйҳои домодию арӯсӣ бо шумораи маҳдуди иштирокчиён, риояи фосилаи иҷтимоӣ, пешгирии таҷаммӯи шумораи зиёди одамон, зимни баргузории маросими дафну азодорӣ қабл аз баргузории маъракаю маросим ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ба шаҳрвандони масъулин, тарабхонаҳо ва дигар ҷойҳои баргузории маъракаю маросим андешидани тадбирҳои иловагӣ зарур мебошад, омадааст дар барқия. Ситоди ҷумҳуриявӣ қатъиян талаб кардааст ки зимни баргузории ибодатҳои дастаҷамъона, риояи фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоб, пайвастани тамиз, дезинфексия кардани бинои масҷид, пешгирии хондани намоз ё ибодат берун аз бинои масҷид, пешгирии танбашавӣ дар роҳҳои масҷидҳо ва риояи дигар қоидаҳои беҳдоштӣ талаб карда мешавад. Яъне ки чӣ хеле ки мо қайд намудем, ҳар як шахсияте ки ворид мешава бояд мақсад антисептик кунад дастоша ё ки маска бикунад ё ки масҷидҳо сари вақт дезинфексия карда шаванд. Вале гузаронидани тӯю маъракаҳо қатъиян бо иштироки зиёде аз хешовандон манъ карда шудагиам мумкин нест. Бо иштироки яъне ки 10 нафар ё ки 20 нафар бо риоя кардани қонун ва қоидаҳои беморӣ иҷозат метиҳанд. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ оиди сафари президенти Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Содир Ҷаборов бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон меояд. Президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов охири моҳи июн ба сафари расмӣ ба Душанбе меояд. Президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов бо аввалин сафари расмии худ ба Тоҷикистон омада хабар медиҳад Вазорати умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки президенти Қазоқистон аввалин бор ба сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе меояд. Санаи ташрифи президенти Қирғизистон 28 ва 29 июни соли 2021 пешбинӣ шудааст. Дар ҷараёни сафар кадом масъалаҳои баррасӣ мешаванд ҳанӯз эълон нашудааст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон аллакай сабти номи расонаҳоро барои инъикоси сафари расмӣ дар пеш истода эълон кардааст. Яъне ки моҳи июн, ана ҳамин моҳ рӯзи 28 ва 29 президенти Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафари корӣ меояд.